Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barodaroni aziz, dodari man az shahri Bryansk boyad ba Kazan meomad. Taqriban 1000 kilometr roh mondagi bud. Ba taksi papti omadesa bud. 1000 kilometr roh mondagi bud. Ba man zang zad guft ki akajon man sahar dar xona meshavam. Ba hamu zangi dadagиш telefonash dastnoraz shid. Yak moh shudaст ki zang mezanem digar telefonash kor namekunad. Nomi dodaram Рафизода Сиёвуш Гулмаҳмад. Рӯзи таваллудаш 28 январи 2000. Аз шумо хоҳиш мекунем бародарон, агар кадоме шумо ҳаминро дидед ба мо хабар кунед. Боқӣ дар паноҳи худованд бошед. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон боша. диди акай бародара ки чӣ гуфт дар ҳаққи бародарҷони Сиёвуш додари азиз, хоҳиш мекунам. Ман медонам бисёр бачаҳо паси панҷара мераванд, яъне ки сезову сахра ва онаҷа махкамшо мекунанд ё зиндоно. аҳли байда хабар накунед, наоборот хабар кунед. Я звонок бигзор, ҳамун ғами аввала бихӯра, баъд чӣ мекунад, фикри безеби ҳар тарафа пароханда нашаванд. фикрошо ба кадом хотир ки падару модари дар ҳаққи фарзанд хеле сахт месӯзад. бародар азиз, илтимос видео кӯтаҳ чиста барои ҳамин бародарай паҳнаш кунед. баъд бародарое ки ман просто намехоҳам ягонтаи шуморо бомонам, меояд дар хади кӯча мондем, бародаро ҷобаҷотон мекунанд, мехезанд. баъд шав телефонро медизеву хулоса ки чӯза чораи бародароро медизе, айдодароро медизе. ман дар и пара Сиёвушам мондам, дар и пара дигариш на ё одаме ки ман намемонам ҳеҷ маҳал, не ки хеле маҷбур мешавам ки эҳтиёт боша ки ҳамчунин шахсҳо хеле хатарноканд. меоянд бачаҳое ки ҷобаҷошо мекунем, машааллоҳ, аз рӯи чунин бадбахтҳо ба ном мақсад мусалмонанд, дигар бародаро дигар бовар намедӣ дар квартира раҳбати ё ки аз сумка акаҷон сумкарамон мурди як бародар дигар худма паставид кардиян. ораем сафедӣ охи чӣ гап аст? Бачаҳо, аз барои худо нони ҳалол, кори ҳалол шуморо залал кардай. дил пурай намефонам чӣ хел бигӯм. худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад. бачаҳо ёш илтимос эҳтиёт кунед. хоҳиш мекунам бародарони меҳрубон, вазъият нохуб аст. ношугири ҳамун наркотики гапи хабар, ношугири ҳамун дуздиту, ношугири ҳамун чӣ меган фанд филм мекунед, то бародарро дар боваришо медуред, баъд мақсад мақум лақа мекунед, дуздӣ мекунед. омаде кор бе ҳуно бародар дигар урӯз пиёни хича маст алас кардай, кӯдакҳои рисора қабида чикор кардай. мақсад уна гирифтан шунуданаш айрӯи ӯ бародар шида 53 каса бурдан адел 6 каса депортатсия карданд. намедонам чанд кас дигар шоли дар пресперио маҳкамае. ҳамин коро даки мо чӣ дар кор? дар сурати ҳар як кадом видеои ҳар каса бидорем, нигаҳ кунед, ҳамин туф мекунӣ болоӣ дар рӯи худ муайян. яъне ки ман сурати тоҷика бидорам, ё ӯзбеко механданму, ё қирғизо механданму, ё ягон миллати дигар. ба он хотир бас кунед, илтимос. ба худо ҳамин обши 10 миллионем ҳамин тоҷико. охи намешавад сарҷамъ шем. худованд ҳамаи моро ҳидоят кунад. ассалому алайкум. илтимос видеоро паҳн кунед то ҳам додарчаи офшаҳои номра акашам.